استاد иброҳим усмонов ба маҷаллаи меҳмони озодӣ хуш омадед. нахуст мегуфтед ки сабаби таҳия шудани ин китоб чи аст? аввалин бор дар байни онҳое ки ба таҳқиқи он солҳо машғуланд гуфтан мехостам ки сулҳ ду тараф дорад, зеро дар мо оқибати ҷанги мо ғолибу мағлуб нест, балки ба ҳам омадани ду қувва аст, ду тараф дорад. ва сулҳ дар натиҷаи ҳамкории ҳукумат ва тарафи мухолифин ба даст омад ва он формулаи сулҳе ки мо дар Тоҷикистон дорем, албатта ин ба президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон тааллуқ дорад, вале ин бо дастгирии тарафи мухолифин амалӣ шудааст. Яъне танҳо як тараф ин корро кардан наметавонист. Ин аввалин тезисе ки ман дар инҷа гуфтам. дуюмин, ман дар заминаи мақолаҳо ва маърузаҳое ки президенти Тоҷикистон дар зарфи соли 1992-2000 доштанд, бо истифодаи 42 иқтибос аз асарҳои он кас исбот кардам ки майлу ҳаракати президент ба сулҳсозӣ чӣ гуна буд. ин дуюм чиз аст. сеюм, ман ба таърихи ҷанг ва муқовимати сиёсии Тоҷикистон ба таври мухтасар як нигоҳ кардам ва дар муқаддимаам гуфтам ки аввалин бор ба қадре ки таърихнависӣ имконият медиҳад бетарафона навишта истодам. яъне ман тарафи ҳеҷ тарафро гирифтан намехоҳам ва ман гуфтан мехоҳам ки ана ҳамин хел воқеаҳо буданд ва ҳар воқеае ки ман ном бурдам ба манбаи матбуотии ҳамон замон такя мекунад, ба воқеаҳои ҳамон замон такя мекунад ва ки ҳаққу ки ноҳақиро худи хонанда бояд пайдо кунад. ман нагуфтам ки ин ҳақ буд барои ҳамин ин корро кард, ин ноҳақ буд барои ҳамин ин кор. ин хел гап нест, фақат овардани факту рақам аст. ва дар асарҳои пештарам ман ба ҳар ҳол мавқеъ монанди ҳар як кадом маърих мавқеъ медоштам ва ҳамин маърихҳо маъмулан аз рӯи мавқеъ менависанд ва дар ин ҷо ман танҳо ба фактҳо такя кардам. лекин ба фактҳо такя кардану мавқеи муайян ишғол накардани ман ин маънои тамоман бетарафии маро ифода намекард. ман хоҳеду нахоҳед дар замони сулҳсозӣ ва имрӯз ҳам мавқеи ҳукуматӣ доштам ва ин мавқеам ҳаст, лекин онро ман аз илм дуртар нигоҳ доштам. ва ниҳоят як чизе ки то ин вақт нашуда буд ин аст ки ман як мухтасари ҳолномаи музокиракунандагони тарафи ҳукумат ва музокиракунандагони тарафи мухолифинро навиштам. дар бораи баъзеҳо мумкин ҳатто як ҷумла бошад, дар бораи баъзеҳо 2-3 саҳифа буданаш мумкин аст ва муаннифӣ кардам ки маҳз ҳамин одамҳо дар музокирот иштирок карданд, дар комиссияи оштии миллӣ буданд. чӣ зарурияташ аст ин чиза? мутаассифона дар матбуоти имрӯзии мо, дар таърихнависии матбуотӣ ва ғайриматбуотии имрӯзии мо номҳое пайдо шуда истоданд дар раванди сулҳсозӣ ки умуман ба сулҳсозӣ иртибот надоштанд, набуданд, на ин тарафа дастгирӣ карда метавонистанд, на он тарафа дастгирӣ карда метавонистанд ва имрӯз ҳамчун сулҳкунандаҳо сару садо баланд кардан мехоҳанд. ман барои ҳамин бо дар назардошти фармонҳои ҷониби музокиракунанда, бо дар назардошти фармони расмӣ дар бораи таъсиси комиссияи оштии миллӣ онҳоеро ном бурдам ва ҳатто аксашонро истифода бурдам ки дар музокироти сулҳи тоҷикон иштирок доштанд. зинан устод, дар 2 соли ахир эҳсос мешавад ки ҷониби дигари сулҳкунанда фаромӯш шудааст. ба назари шумо чаро чунин рух медиҳад? ман гумон мекунам ки ҳақиқати адл он аст ки дар рӯзи таҷлили ҷашни сулҳи Тоҷикистон ҳамеша ҳар ду ҷониб ёдоварӣ шаванд, ҳамеша ҳар ду ҷониб меҳнати ҳар ду ҷониб гуфта шавад ва ба ин дар заминаи ҳамин дар бораи ба вуҷуд омадани ваҳдати миллӣ ё талош ба ваҳдати миллӣ сухан гуфта шавад. ин ҳақиқати адл мебуд. ман боз мегӯям, ман ҳатто дар китоб унвонам гузоштам ки масалан як гурӯҳ сулҳе ҳаст ки президент Раҳмонов пешниҳод кардааст, як гурӯҳ одамҳо аз ҷониби ҳукумат номбар кардам ки гуфтам инҳо барои татбиқи дастурҳо, супоришҳо ва роҳҳои президент талош карданд ва як гурӯҳ одамҳо аз ҷониби мухолифат дасти барои сулҳ дарозкардии президенти Тоҷикистонро гирифтанд.
یعنی به همین شکل سولح به آمد اومد. اگر ما میخواهیم که واقعا سولح ما همچون نمونه، همچون عبرت برای مملکت‌های امروز جنگ کننده یادآوری شود و اگر حقیقتا ما میخواهیم که به سولح ما به طور درست بها داده باشند، اشتراکچیان روند صلح رو البته فراموش نکردن ما در کار است. استاد، اخیراً در رسانه‌های روسی خاطرات یوگنی پریماکوف وزیر وقت خارجه روسیه و اسکر اکایف رئیس جمهوری قرقیزستان درباره روند این مذاکرات نشر شدند و آنها ادعا دارند که جناب امامعلی رحمانوف آن وقت به برخی از نقطه‌های این سازشنامه راضی نبود. شما آن را چگونه شرح می‌دهید؟ واقعی که شما حضور یادآوری کردید، یعنی واقعی ماه می سال 1997 در بیشکک واقعا یک دوره بسیار دشوار بود. واقعا در این مذاکرات اکایف حقیقتا هم رول بسیار مهم را بازید و او درست میگوید که امامعلی رحمان تصمیم گرفت که دیگر علیه به نتیجه نمیرسیم، برای همین سپارش داد به هیئت که تیار شوید میرویم. من این گپ رو در این کتاب هم گفتم یا در جای دیگر هم ذکر کرده بودم که از بس که نزدیک شوی به عمل نامد، پرزیدنت تصمیم گرفتن که گشته میرویم. ولی اکایف رخصت خواست که به من مجال دید من یک دفعه دیگر با مخالفین صحبت کنم. رفت صحبت کرد، آمد، بعد پرزیدنت رو دعوت نزد پرزیدنت آمد و مرا هم دعوت کردند. از جمله ما 2-3 نفر بودیم و در اونجا بعضی شرط ها، بعضی تغییر دادن بعضی مسئله ها رو به میان گذاشت و نتیجهش واقعا امضا شدن این پروتکل بود. واقعا اکایف، نظربایف، خب یلتسین اینا راهبرایی بودند که در صلح تاجیکستان سهم گرفتند، در صلح‌سازی تاجیکستان سهم گرفتند و ما از مهنتی که جناب رفسنجانی و جناب ربانی در این صلح ما دارند، یعنی به هم نزدیک شدن ما دارند، نیز نمیتوانیم این کار کنیم. خیلی تشکر برای صحبت و کامیاب و موفق باشید.